ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикҳо ҳама каса созаи хубен. Ирӯз 3 августи соли 2023. дар навори ҳамин рӯза якчанда муҷдор абзор кардем барои шумо. 5-6 дона Opel ҳастанд. Opel Astra H, Opel Astra G, Astra F, Caravano ҳастанд. 2 дона Nexi қабул кардем. ВАЗ 2106, Daewoo Leganze, Toyota Vitz. BMW қабул кардагем. Audi, Volkswagen, Nissan ва дигар мошина барои шумо тамошо кунед. маъқул шава рафта харидор кунед бародар азиз. дар комментария ба пеш расен чанд қадр метавонед комментария кунед бародар азиз. дар ҳамин набори мо лайка монен, лайка фақат монен. подписатсия кунед. подписатсия вақте ки мо набор кардем шумо да смс меро бачо азиз. хона ва замини квартира технико боша равонаш кунед. дар ҳамин WhatsApp мо рекламаш мекунем. дар каналот фурӯхта метавонед шумо да бачо азиз. дар комментария нависед ба шумо аз кадом марка ё мошина лозима мо ҳамнура зиёдтар ба навор мегирем барои шумо пешниҳод мекунем. тамошо кунед. диюра эълона сар мекунем бачо азиз. эълони якум дӯстон азиз. Mercedes Benz дар ноҳияи ҳамадонӣ бо нархи 40000 сомонӣ, солаш 1996. рақамош барои тамос дар рӯи экран барои шумо мондагем. сӯзишвориш бензини газ, объём мотор 1.8. коробкааш механика дар кузов седан. ҳолати мошин беҳтарине то моҳи феврала документ дора бародар азиз. моҳи феврал 2024. мошин беҳтарин, арзон ҳам мешавад, камтар бисёр не. варианти алиши надора, срочно пули нақд дар корай. маълумот кунед, касе ки мехара 40000 сомонӣ. 4 баллони 80%, 11 литр расход дар 100 километр. акаи Сафарҷон соҳиби Мерседесай бача азиз. ҳамин акада срочно пул дар корай. касоне ки мехарен маромат занг занед. намехардаги илтимос кардан ки нороҳат накунед. ҳолати мошин тенҷ вадай пушаймон намешавад. деюм мошини фурӯшӣ бачо азиз. Opel Vectra A, солаш 1993, дар ноҳияи Фархор бо нархи 14000 сомонӣ. ҳолаташ хубай. акаи Ёқубшо соҳиби ҳамин мошин. дӯстон азиз, ба ҳамаи шумо 5 сония вақт барои лайк ва подписатсия кардани канали мо. хоб подписатсия карда бошем бачаҳоз. далши давом метем. сӯзишвориш бензин газ дар кузови седан, объём мотор 1.8, коробка механика. Vectra солаи 93, ҳуҷҷатош 1 солаи пра бо муомила дорад. варианти алиши худтон пешниҳод кунед. ҳолаташ хубай, беҳтарин ҳолатаи мошин. ман да просто сундар кора мефурӯшам. даруни мошин тоза ҳай камрасходае. касе мехара омада айпеш бина бо муомила дора. документ дора. мотор, коробка хадавои созай. маромат кунед, бихарем бачо. мошини сеюми фурӯшӣ. ВАЗ 2110 дӯстон азиз. солаш 2001, нархш 11000 сомонӣ. акмал соҳиби ҳамин мошин. сӯзишвориш бензини холӣ, коробка механика, моторш 1.616, расходаш 8 литр дар 100 километр. хоб дар кузови хоб седан. камтарак кор дора бо мошин мега. нашоти тарафаш хай гуфтем мега 11000 ягон сум арзон мекунем бо масъалаи корбори меличовка хича бачо азиз. маълумот кунед, касе мехара варианти алиши бо ягон ВАЗ 210607. мошини чорум. бортҳавои газел равон кардан дар ноҳияи Файзобод бо нархи 56000 сомонӣ. солаш 2006. WhatsApp дар рӯи экрани шумо. газелхаро маромат барои шумо мондем. 4 баллони 80%, моторош 406 хушрӯ кор мекунад. документ дора. биен санҷида бинен. кузовшам тахтаҳош пусидагӣ нестай. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархаш 56000 сомонӣ. газ бензин кор мекунад. коробка механик тенҷи бадай. хулоса ки ҳолати мошин хубай. бортҳавои газелхаро маромат кунед. намин рақамода занг занед. рафта мошина харидорӣ кунед. касоне ки газел хостем барои шумо ина мондем дӯстон азиз. мошини фурӯшӣ панҷум дӯстон азиз. дар шаҳри Москва метро Анинодай. Рино Комбо қабул кардем. солаш 94, мотораш 1.6 простой, 100000 рубл мега нархша. рақамҳои Москва WhatsApp дора. маромат кунед, хитон муроҷиат кунед. коробка механика, ходовой нормальная, баллонош 90%, документош то 25 ноябр ҳаст. состояниш созай, краскаш родной хичай.
мотор нормальный расходش 10 литр дар 120 километр арзон мешава. Дарош электропакет, тонировка, люк, сӯзишвориш бензини холӣ вариантиҳои алишира хитон пешниҳод кунем бачаҳои азиз. Касе ки ягон мошини соз дора маромат кунем вариантиҳоро пешниҳод кунем алиш мекунем мега. Арзону қимат фарқ надора бачаҳои азиз. Вариантиҳои алишам ҳастай хитон пешниҳод кунем кулагай. WhatsApp дорем. Салоно кожа зурай бо арзон мешава. Касе мехара маромат кунем, намехаридаго илтимос кардан ки беҳуда нороҳат накунем. Мошин созаи ҳолатиш хубай. Мегзарем ба шашум эълони ирӯза. Opel Astra F солиш 1996 дар 5 ҷай мошин нархиш 30,000 сомонӣ. Рақамош барои тамос дар рӯи экрани шумо. сӯзишвориш бензин газ дар кузови хечибек. Объем мотор 1.6 литр. Коробка механика. чихели шумо дар комментария бачаҳо хостен Astra F монем. Ина бародарҷонон барои шумо мондем. 4 та балони 70%, краска радной, ходовой, мотор созай. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора. ҳуҷҷатош 5 моҳи дига ҳай. Мотор вапче масла намехӯра. бародаро, нархи охироншай дига арзон намешава. беҳуда занг назанен. варианти алиши надора, фақат пули нақд даркорай. хоб дӯстони азиз, чихеле ки шумо хостен опелора зиёдтар ба навор гирем, ҳамин наворда 5-6 дона опел пешниҳод кардагим, тамошо кунен. беҳад опелои фасон ғалтага маъқул шава харидорӣ кунем бародар азиз. ина аз ҷумла як тишамяй 30,000 сомонӣ дар ноҳияи 5, солиш 1996 бачаҳои азиз. Opel Astra H солиш 2009 дар Хуҷанд бо нархи 68,000 сомонӣ дар кузови хечбек. Объем моториш 1.6 литр. коробка передачи боша механика. Opel Astra H солои 2009 бачаҳо то зай бадай мега. мошин вагонай хариб ки 4 балони нави пачка. моториш 1.6. кондисионериш ях, печкаш гарм. хоб даруни мошин тозаи хушрӯ. камбудӣ хулоса надора. мултирул AUX савдо дар назди мошинай. мошин айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд қарор дора. илтимос беҳуда занг назанен. бо муомила дора. аз номи канали мо Далер офисиал Савдо ТВ Авто ТВ занг занен. иншоалло бо ягон сум арзон ҳам мекунам. вариантиҳои алиши надора. срочно пул даркора бачаҳои азиз. маълумот кунед, занг занед худо. мошини фурӯшии ҳаштум дӯстони азиз, Opel Astra F Caravan. чихеле ки шумо хостен дар комментария ки бародаро якчанд навор буд мо караван намонда будем, барои шумо мондем. солои 1993 дар Хуҷанд бо нархи 30,000 сомонӣ. соҳиби караван акаи Муҳаммадай. сӯзишвориш бензини газ дар кузови универсални. объем мотор 1.6. коробка боша механика. Astra F 93 сол. нигоҳ кунем чӣ гуфтаги соҳиби мошин акоҷону. ҳами Opel срочно фурӯшиай. ман да срочно пул дар корай мефурӯшам. 4 балони нав, документош ҳастай. касе мехара занг зана, бо ягон сум муомила мекунем. краскаш радное, ҳолати мошин хубай. беҳтарин ай мошин. нархиш 30,000 сомонӣ. мошин тозай, тенҷи бадай. просто мошинда як кас боша ки мега бигира ҳайкна бигарда. мехари пушаймон намешавӣ ҷураҷон. наҳам мошини фурӯшии Opel Astra F солиш 1997. рақамо барои тамос 937 2 1070 дар бохтари Қурғонтепа бо нархи 40,000 сомонӣ. ина дӯстони азиз, маълумот кунен. 40,000 бигирен бирен болои капота партоен. қадди соҳибаш муомила кунен. иншоалло лавзотон туғрӣ ки гирифт арзон мекуна. мошина мегирен меем бачаҳо. сӯзишвориш бензин газ дар кузови хечбек. объем мотор 1.6 литр. коробка боша механика. салому алейкум бародаро, ҷои шидиш ҳамия мега. пулум дар кора мефурӯшам. просто занг занен, муомила мекунем. мошин тенҷи бадай, беҳтарин ҳолатдай. документош 100%. 4 та балони 80%. даруни мошин тоза хушрӯай. краскаш раднои хидшай. хай хулоса мошина чанд қадр таъриф кунем меарзад. 40,000 сомонӣ бо муомила дора. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. боз Opel Astra F солиш 1997.
дар ҳисор қарор дорад бо нархи 29000 сомонӣ. хай краскаша десен чӣ хеле састяне бачаҳо азиз. инами хе ҳолатай 29000 сӯзишвориш бензини газ дар кузови хечбек моториш 1.6 литр коробка передачи автоматикае. якчанд нафарот дар ҳамон комментария хато накунам нависта буданд ки бародар хечбекҳои автоматика монен. ҳамон бородорие ки маро мешунавед ин аст дӯстони азиз, амира мо дар равон кардан автоматикае. касе мехара маромат кинен. мошин дорои ҳуҷҷати 3 моҳа, 4 та балони пачка, якта камдӣ дора мега амиқа ки чашкҳои ақиб варитае. камтар арзон мешавад. масалан намехӯра нарӯшкаш камтар кор дора. маромат кинед, занг занед. мошини фурӯшии 11 дӯстони азиз, Daewoo Nexi солои 1996 қабул кардем дар душанбе бо нархи 16500 сомонӣ. бардоре ки дар комментария хоҳиш кардем ки Nexi-ёро арзон баронвор гирем, ина барои шумо монем бачаҳо азиз. Nexi арзон бо нархи 16500 сомонӣ, сӯзишвориш бензин газ дар кузови седан, объем мотор 1.5 литр, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. срочно сумдор кар мефурӯшем. балонош созай, аккумуляториш созай, мотор, коробка, ходовой ҳолаташ беҳтаринае. мошина мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ мегардӣ, беҳуда занг назанед. камтар муомила дорад бардор азиз. ина дӯстон барои шумо Daewoo Nexi мондем. шумо дастгирии моро фаромӯш накунед. касоне ки лайкҳоро намонда бошен, рӯи хотири меҳнатҳои мо, ҳамон акаҷоное ки маро ҳозир тамошо кардаесен, ҳамон лайкҳое ки дар тарафи чапай бачаҳо аziz, ҳамонро монен, далшиш тамошо кунед. ай ҳамаи шумо розием бачаҳо азиз. мошини фурӯшии дигари дӯстони азиз, Daewoo Nexi солиш 1995, рақамош барои тамос дар рӯи экрани шумо, дар душанбе бо нархи 13000 сомонӣ. боз як дона Nexi бо нархи арзон ёфтем. маъқул шава агар марҳамат занг занед бигирен. сӯзишвориш бензин газ дар кузови седан, объем мотор 1.6 литр, коробка боша механика. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. дӯстони азиз, касоне ки моро аз TikTok, Instagram тамошо кардастен, айни ҳол амин наворора пурра шумо дар YouTube каналам мондагием. маромат кинед. дароем беҳтарин мошинаҳои бачаҳо азиз, ҳамаи навъи мошина мондагием тамошо кунед. касоне ки дар YouTube тамошо мекунед, маромат TikTok, Instagram саҳифаи гузаред. беҳтарин мошина дар ҷо бачаҳо азиз. ҳолати Daewoo Nexi хубай 13000 дар душанбе. касе мехара маромат кинед. просто сунда курай мошин тенҷи бадай. моториш 1.6 камрасход. мошини навбатӣ бачаҳо азиз, Daewoo Leganzer, чӣ хеле ки шумо дар комментария хостен, солиш 1999 дар хуҷанд бо нархи 15000 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ дар кузови седан, объем мотор 1.8 литр, пробегаш 212000 километр, коробка передачи механика. срочно фурӯшай. ҳолати мошин хубае. бардоро мошин арзонае. сум дар корай. камтар арзон кардем бароям фурӯшем. просто сум дар кора бачаҳо азиз. омада ай пеш бинен. савдо дар назди мошинаи беҳуда занг назанед. 4 та балони ҳолати корӣ дар ҳолати беҳтарин. краска раднои хушаш зерниёш тозаи. мотор, коробка ходовой тенҷи бадай. краска раднои хушаш. хай мошин ма фикр мекунам ҳамиқа мешава 15000 сомонӣ да ҳамиқа мошин метавонад шумо бачаҳо азиз. аз шумо хоҳиш буд ки мо Leganzer монем. ина барои шумо бачаҳо азиз мондем. бензин газ сӯзишворӣ 15000 дар хуҷанд, солиш 1999 бачаҳо. мошини навбатӣ ВАЗ 2106 солиш 1987 дар душанбе бо нархи 13500 сомонӣ. сӯзишвориш бензини холӣ дар кузови седан, объем мотор 1.6 литр, коробка механика. мошин состояниш беҳтаринай. ба синни солиш меарза. мисолами солиш 87 ки ҳастай, не ки мошин хеле состояниш тенҷай, краскаш хушрӯяд, дарунаш тозаи фасонай. хоб харидори аниқ занг зана мега, бо мо ҳам мисол кӯшиш мекунем ки муомила кунем, як натиҷа дабием, ягон нархи созда мошина бифурӯшем. хоб балонош дар ҳолати кория, ходовой, мотор, аккумулятор беҳтаринай. солиш кӯҳна ҳам бошад, не ки мошин тозаи, ягон дард надора мошин. хулоса касе мехара маромат дар ҳамин рақамҳо занг занед. мошини навбатӣ Toyota Corolla Verso дӯстони азиз, солиш 2008 сол, мошин вагонай. дар душанбе бо нархи 68500 сомонӣ. сӯзишвориш дизелай.
дар кузови универсални абио мотораш 2 литр коробка передачи механика мошинча тенҷи бадай таъриф кунӣ меарзад чанд қадр таъриф кунӣ. хадавои мотор аккумулятор коробка ҳама тенҷи бад зурай 68-500 мегири мерай болои капота мефартои мошина мегири меёй. ҳолати мошин хубай, дорои 7 ҷойи нишаст. расходаш дар 100 километр 7 литр расход мекунад. касе аз номи каналҳои мо гап зана бо иншоалло ягон сум арзон мекунад. албатта ки аз номи канали далер офисиал авто тв савдо тв айми каналҳои мо гап занен ягон сум арзонтон мекунам. азиз беҳуда нороҳат накунед, хоҳиш мекунем. мошина аввати дигари ауди a4 дӯстон азиз дар душанбе бо нархи 23500 сомонӣ, солаш 1995, сӯзишвориш бензини газ. дар кузов седан авио мотор 2 литр коробка боша механика бардорае ки мора дар ами ютуб канал тамошо кесен нигоҳ кунед. мошина чӣ хел ҳолаташ хубай, тенҷи бадай. дар комментария шумо хостем ки аудиоро зиёдтар ба навор гирем, ина мондем барои шумо. маъқул шавад занг занед харидор кунед бачаҳо азиз. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. мотор нормальни, хадавоиш 80%, балонош 80%, ҳолаташ хубай. хулоса ки мошина амиқа мешава, марамат кунед. касе мехара ами рақамода занг занед дӯстон азиз. бо ягон сум мисол арзон ҳам мешава. дар душанбе бо нархи 23500 сомонӣ дӯстон азиз, марамат кунед, занг занед. дӯстон азиз, рӯи хотири меҳнатҳои мо ами рӯи экрани шумо да мошин нав омаге ҳамида дарем бачаҳо. аз ҳамаи шумо илтимос ами канала дастгирӣ кунем, подписатсия кунем, беҳтарин кор мешава. наворои беҳтарин дар ҳамин канала марамат кунед, дарем бачаҳо азиз.